салом алайкум дӯстони азиз, инак бозии нави мо оғоз мегардад. бо хоҳиши шумо дар ҳамин конкурси тилло мо бо як мошини дига мондем. билет ҳамухе 50 сомония, ҳамагӣ 2000 дона билета, 10 дона чаллаи тиллоа дар ин бозӣ, боз 10 донаи дига цепичкаи тиллояи ва дар инҷа дутаи дига комплекти 5000 сомона ки метоне пулша гирӣ, метоне худша. як комплекти 10000 сомона, ҳама чизаш қатъи чалла, гӯшвор, цепичка, кулончик ва 20 донаи дига конверти 500 сомона. шоҳҷоиза анами мошинчае ки ҳозир дидесте, анами мошина метоне мошина худша бигире ё ки 50000 сомонира. ватсап душанбе сити ва алиф дар ҳамин рақамҳое ки дар экран мебинед, дар ҳамин рақамҳоанд. чектон равон кунем, мо шумо дар рақами билета равон мекунем ва ногуфта намонад ки чун ҳамешагӣ як қисми фоидаи мо дар кори хайр сарф мешавад.